фестивали анъанавии муди либосҳо таҳти унвони аз наврӯз то наврӯз ба хотири тарбияи эҳтироми арзишҳои фарҳанги либоси милливу муосири ҳамаи кишварҳои ҷомеа, ҳисси зебоипарастӣ, боло бурдани маданият ва бедор намудани завқи баланди либоспӯшии аҳли ҷомеа, бахусус баланд бардоштани нақшу мақоми либосҳои миллӣ ва муосири кӯдакон, наврасон, ҷавонон, духтарон, занон ва мардон ва риояи тарзи пӯшидани онҳо дар Донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон ба намоиш гузошта шуд. фестивали мазкур бо иштироки донишҷӯёни Донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон, Донишгоҳи технологӣ ва менеҷменти инноватсионии шаҳри Кӯлоб, Донишкадаи политехникии Донишгоҳи техникии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд ва Донишгоҳи технологии Тоҷикистон иштирок намуданд. албатта ҳадафи асосии ин озмун дар он аст ки мо мехоҳем ки ба тамоми ҷаҳониён, ба ҳар он касе ки моро мебинад, мо бо ҳамин сару либоси худ Тоҷикистони худро муаррифӣ намоем ва ба онҳо нишон диҳем ки чӣ қадар Тоҷикистони мо либоси зебо доранд, чӣ қадар нақшҳои миллӣ доранд ва онҳо дида як ҷаҳон маънавиёти зиёде ба худ гиранд. ҷашнвораи либоси миллӣ ва муосир ҷиҳати арҷгузорӣ ба фарҳанги либос ташкил гардида, ҳунари волои халқи тоҷикро дар духти либосҳои милливу аврупоӣ таҷассум месозад. ҳар як намоише ки ташкил карда мешавад як мавзӯи алоҳидаро ифода мекунад. дар арафаи рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардуме ки мавзӯи имрӯзаи намоиши муди мо ин якҷоя кардани муди аврупоӣ ва муди мардуми мо аст. мо шогирдон дар ҳам дар либосҳои аврупоӣ, ҳам дар либосҳои миллӣ таҷрибаи хуб ҳосил кардаанд. маврид ба зикр аст ки баргузории фестивали аз наврӯз то наврӯз анъана ва навъҳои гуногуни нақшу нигори миллиро эҳё намуда, иштирокчиёни он тарроҳону дузандагон, эҷодкорону рассомон, чеварону ҳунармандон ва дигар хоҳишмандони ин касб ҳунари волои худро ба алоқамандону дӯстдорони либосҳои тоҷикиву муосири ҳамаи кишварҳои ҷомеа муаррифӣ намуданд. дар ҷанбасти ниҳоии фестивали анъанавии муди либосҳо таҳти унвони аз наврӯз то наврӯз ба ғолибон дипломҳо сипорида шуд.